аввало ассалому алайкум шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодиҳо. имрӯз рӯзи пагоҳ ки наврӯз аст, як рӯз пеш мо як барнома кардем, шитоби мардумам табрик кунем наврӯз қатӣ иди баҳор ва ҳамина шитоби мардум аз нав ҳамин табиат аз нав таваллуд мешавад дар аввали баҳор, дар иди наврӯз. барои ҳамин мардуми тоҷикам чӣ хурду калон, чӣ сиёсатмадоро ябо аз нав таваллуд шуда ҳамн кинаву адовате ки дар дохил доранд ҳамнои як тараф монда, проблемаи ҷой доштае ки дар сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал омадааст, вазъи муҳоҷир, вазъи мардум аст, бояд фикр кунам. бинобар ҳамин ман табрик мекунам, чанд забон ки бо касе даромад суҳбат мекунем. рӯз ба хайр хонумҳо ва ҷанобон, ҷомеаи ҷаҳонӣ, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардуми тамоми ҷаҳон. имрӯз иди байналмилалии наврӯз аст ва онро ҳамасола санаи 21 март таҷлил мекунам ва онро миллатҳои зиёде ҳамчун иди баҳор, эҳёи табиат дар соли омада истода таҷлил мекунам, то ки табиат дар тамоми ҷаҳон ҳосили фаровон диҳад. аз номи худам ва тамоми аъзоёни ҳаракати сиёсии мардумии демократии Тоҷикистон Амот, ҳамаи шуморо бо ин ид табрик гуфта, ба шумо саломатӣ, бардавом, бахту саодати оилавӣ, муҳаббати зиёд, хонаободӣ ва бурдбориҳо таманно дорам. иди Наврӯз муборак, дӯстони азиз. Бо эҳтиром, Izzatullo Dadaboyev. Good afternoon, the ladies and gentlemen, world community, citizens of Republic of Tajikistan, and the whole world. Today is the international holiday of Nawruz, and it is celebrated every year on March 21st, and it is celebrated by many nationalities as a holiday of spring, the revival of nature, and so hat nature give a prosperous harvest throughout the world. On behalf of myself and all members of the political People's Democratic Movement of Tajikistan, Amot, I congratulate everyone on his holiday. I wish you all God health, family, happiness, a lot of love, prosperity, and God look happy Nawruz holiday, dear friends. Sincerely, Izzatullo Dadaboyev. Guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren, Weltgemeinschaft, Bürger der Republik Tajikistan und der ganzen Welt. Heute ist der internationale Feiertag von Nawruz, der jedes Jahr am 21. März gefeiert wird und von vielen Nationalitäten als Feiertag des Frühlings, der Wiederbelebung der Natur und damit der Natur auf der ganzen Welt eine erfolgreiche Ernte beschert gefeiert wird im Namen von mir und allen Mitgliedern der politischen Volksdemokratischen Bewegung Tajikistan Amot. Ich gratuliere allen zu diesem Freitag und wünsche Ihnen allen gute Gesundheit, Familienglück, viele Liebe, Wohlstand und viel Glück. Schönen Nawruz Feiertag. Liebe Freunde, mit
Freundlichen Grüßen, Иззатулло Дадабоев. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Всемирное сообщество, граждане Республики Таджикистан и всего мира. Сегодня Международный день, международный праздник Навруз. И он отмечается каждый год 21 марта. И его празднуют многие национальности, как праздник весны, возрождение природы, и чтобы природа дала благополучный урожай во всем мире. Я от имени себя и всех членов политической и народной демократической движения Таджикистана Амот поздравляю всех с этим праздником. Желаю всем вам крепкого здоровья, семейного счастья, много любви, благополучия и удачи. С праздником Навруза вас, дорогие друзья. С уважением, Иззатулло Дадабоев. Хайли кун, хурматли хонумлар ва ҷаноблар. Ҷаҳон ҳамҷамъияти Тоҷикистон Республикаси ва бутун дунё фуқароларӣ бугун халқаро Навруз байрами ва уни ҳар йил 21 март куни нишонланадӣ ва ӯ кӯплаб миллатлар тамонидан баҳор байрами табиатнинг тикиланишӣ ва табиатнинг бутун дунёга мӯл ҳосил бериш учун нишонланадӣ. O'z nomimdan va Tojikiston Amot siyosiy xalq demokratik harakatining barcha a'zolari nomidan barchangizni ushbu bayram bilan tabriklayman. Barchangizga sihat salomatlik, oilaviy baxt, ko'p muhabbat, farovonlik va omad tilayman. Navruz bayramingiz muborak bo'lsin aziz do'stlar. Hurmat bilan